Салом, дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳасте, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, дасти ба хайр доре, алҳамдулилло, роҳ месозе, об мекаше, чӣ кори хайре ки дар роҳи худо мекунед, худо хайртона қабул кунад. Дӯстони меҳрубон, мо қарор дорем дар тоҷикон ҳиҷомаи Тёплый Стан, дар ҷои акаи Шералӣ. Нигаҳ кунед, Тоҷ такси. Бародари азиз, метрои Тёплый Стан, рақамо 926 921 16 17. Плюси, дӯстони азиз, дар ҳамиҷа чӣ дорад? Доруҳо дорад. Пешта биё, пешта биё, пешта ки бидован. Доруҳо, қуръонҳо, чӣ намуди доруҳое ки мақсад дар Люблино ё ки дар проспект Мир буд, дар ҳамиҷа ҳам ҳастанд. Доставкашу ба тамоми шаҳрҳо ҳастанд. Бачаҳои Тёплый Стан худшон бо бисёранд. Дар чорум этажи Тёплый Стан, дар мо торговый центри Вещевой, дар ҳамиҷа ҳаст. Иншаалло, мо ҳозир медорем ҷои фитобочка, ҷои ҳиҷомашон, ҳама як намуд хизматрасонӣ дорад. Бо як намуд дига бурмадагӣ, ки ҳам дар Тоҷикистон ҳам ҳаст и дар иҷарам, яъне ки барои чӣ касал, ака? Барои одамое ки давление доранд, дар тоқат кардан. Барои кас одамое ки давление доранд, дар фитобочка тоқат кардан наметавонанд, барои хунук. Барои воспаление. Барои воспаление, ки яъне ки поҳо. Мо чикор менем, дӯстони меҳрубон? Дар Тёплый Стан, чорум этаж, Вещевой, рақамҳои телефон дар рӯи экран мемонам. Ба ҳамин рақам 926 921 16 17 занг бизанед. Мо ҳозир иншоалло медураем, поҳомо пеш мекунем, аки дар уҷа зур намерасад, медураем иншоалло. Боз мегӯм, ҳиҷомае ки бародармо акаи Миралӣ мекунад, акаи Шералӣ, дар Тёплый Стан ба тамоми санъат хизматрасонӣ, зангҳои телефонӣ, алҳамдулилла, ҳаракат мекунанд, то ҳадди имкон ҷавоб мекунанд. Агар пропущенный шид, имконият вақти корда бардошта натонад, обратно занг мезананд иншоалло. Боз мегӯм, иншоалло, рақамҳое ки мондагиан, занг занед, дар хизмати шумо акаи Миралӣ ҳаст, акаи Шералӣ ҳаст. Ва плюси, дӯстони азиз, авиакассаи Азия, ҳами акаи Тоҷ такси да углак мемонамаш, авиакассаи Азия, метунед занг бизанед, билетҳоро бигиред ба тамоми шаҳрҳо. Билетҳо ҳозир камтар қиматанд, аммо кадми залул боше, ягон ҷо рафтан, метунед ба боварӣ занг бизанед. Дар болошо 1000 сум, 1500 то 2000 мемонад, зиёдтӣ намемонад. Худо нигаҳдор, дарш тамошо мекунем. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медуроем дар дарни бочкаак. Устад шуруак, бисмилла. Дарни чӣ дорак ба? Ранги ҳамун харавоя. Поҳоро мемонем, пеш биё, пеш биё. Поҳоро мемонем, яъне кадмет ки бачаҳо поҳо хунук задагин. Аслан дар ин корҳо модарҳо ҳастанд, бобиҳо, яъне кор гуфтам, барои модарҳо, бобиҳо ва кадмое ки шахсое ки қуввати касали қанд доранд, дил доранд, дар фитобочка тоқат кардан наметавонанд, барои поҳошон метавонанд биёянд, ҳамаё иштирок кунанд. Иншалло, печун шакл шувак, иншалло, мепечунанд ва мебинем результат чи. Ростчи якум боша ина монда истодам, поҳоам камкам хунук доранд, ба он хотир метавонӣ ба ҳазр чӣ мекунӣ, мемонӣ поро тамом местем, дождать мекунӣ. Чанд минута? То 25 минута. То 25 минута, короче, то чӣ қадаре ки тоқат кунӣ. Ба ҳазур, иншоалло, поҳоро мепечунем. Ранги сандалия дорӣ, раҳмати бобиём, бибиму сандалӣ мекунам, поҳоро пеш мекардем дар рӯи алло, ҳамчунина. Хуб, худо нигаҳдор, боқӣ дар амони Аллоҳ. Мебуроем, вақти бурмадан ҳама ҳаракат мекунем, камака я съёмка кунем, то результата бибинем. Ассалому алейкум. Хуб, дӯстони азиз, халос кардем. Ощущение просто бомба, ощущение бомба. Метавонед, дӯстони азиз, биёед дар Тёплый Стан, ин ҳамчунин бочкача дар хизмати шумо аст. Худо нигаҳдор, барори кор ва бародаро, ва ба шумо саломатӣ, худованд аҳл дарда набинед. Биёед, дар хизмати шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.